салом ба ҳама шумо дар комментария нависед ки мо верификатсияи юманиро гузаштаем, яке вақте перевод карданда картаи визаро нишон намедиҳад. Агар шумо верификатсияро дар Душанбе Сити гузашта бошед, картаи визаро нишон медиҳад, не ки агар шумо худтон регистратсия кардагӣ бошед, нишон намедиҳад, барое ки верификатсияро ҳатман бояд ки дар компанияи Душанбе Сити бигузаред. Агар дар Душанбе Сити регистратсия карда ё верификатсияро нишон намедиҳад, мумкин ки барномаи шумо кӯҳна бошад, барномаро айсар скачат мекунед ва ҳатман логини паролтон бояд дар ёдтон бошад. Агар логини паролтон дар ёдтон набошад, дуромада наметавонед. Баъд дар инҷа переводро интихоб мекунем, за границуро зер мекунем. Дар инҷа муро давлатҳоро нишон месояд, кадом давлатеда ки ҳастем, ҳамон давлати дар коримона интихоб мекунем. Ма Тоҷикистон даем, ва Таҷикистонро зер мекунем ва Тоҷикистонро мекушоем. ва иначи хеле десед дар боло аввал якум на корти миллӣ нишон месояд. Мо метавонем дар кортаи миллии Тоҷикистон бигузаронем ва поёнаш бошад нишон диҳем ки на карта виза или мастеркард. Ҳар душ ҳастаед. Ҳами дар Душанбе Сити регистратсия кунед, баъд верификатсияро дар ҳамҷа гузашта метавонед. Барои манам регистратсия кардам, худам нашид гузашта. Баъдшам нишон надода виза картатона як бор кашлоктона обновид кунед. Шумо метавонед юманиро ҳамхи обновид кунед ай приложение. Шумо дар уведомление ҳамхи сообщение меояд, агар обновид кардагӣ набошед, ё ки метавонед айсар юманиро ай интернет скачат кунед, установка кунед ва айсар логини паролтон қатъи бидуроед. Про обновление приложениеро зер мекунем. Айма обновление присдеса, айма ҳам кӯҳна шидагия, обновление нав биромагия 11:30. Обновид приложениеро зер мекунем ва скачат мешавад, версияи наваш скачат мешавад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.